ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. хуш омадем ба канали оилавии мо. имрӯза влоги мо ҳамхел ай раҳ сар мешава. инҷа мо қишлоқ рафтестем. инҷа деҳқониёи қишлоқа шавҳари ма таъриф кардестан ночамда ки ҳамхел картошкаҳои калон калон мешава. инҷа неки на самом деле расияда бедору бе ягон химия бе ягон чиз ҳамин вайш овушиш хушрӯ мешава. ами картошкао савзишда ма ҳайрата мондагим. ами қишлоқ мерем ҳамсоёмону заминоша мебинам. ҳар як картошкае мешава ки калон калон картошкаву савзиёша мебинӣ. дар тоҷикистонам дору метиянам акам деҳқоне хай вай мекунанда бисёр савзӣ мекоран. амхел ана ҳамсоёмон бисёр мекоран. ҳамқа дору қимата унҷа ҳамқа дору метиян вай мекунан. уқа хушрӯ намешава ҳосилаш. медонам Россия айчи сабаб боша айқа бедору бечи хокш намедонам хушрӯ хеле ки деҳқони хуш. дӯстони азиз, иҷа мо райони Туглим дарасидем. кор боромона буд кардем. ҳамин қишлоқеда ки хона дорем, район дора, районаш 10 минута раҳай. инҷа МФЦ ана чиай бо паспортный стол, магазино, монетка, магазин одежда, обув ҳама хеле гӯем районча дора. ҳамин чизое ки дар Корея да ҳамин районае. ҳамаш да як ҷоя гӯем почта Россия, ҳамаш да як ҷоя 10 минута амо хонамон раҳай. мошинкати 10 минута мебиёй мерасӣ. аввал инҷа омадем, коромона буд кардем, запис доштума. анака ҳозир мерем хонамон. хона рафтая хабар гирем. чанд қана будем. пеша рафтанам хеле пеша рафтанам нарафта будем, наомадагӣ будем. ҳамин қишлоқ ҳоло ҷо ба фикрам пурри алафай, ҳама ҷазира. анака ҳозир очаам мебарем. очаам натарса нағз. нодирҷон дар садикай, нозияву авдулора гирифтагиам қатим. то охири навора бо мо бошед дӯстони азиз. лайк, комментария фаромӯш накунед. дӯстони азиз, мо омада растем дар қишлоқмон. аввал МФЦ рафтем, коромон буд кардем. омада дар қишлоқ растем, шашлик кардестем. ази ба сар салфетка омадам. ҳама ҷо пури алаф. иди моҳи набудагӣ мода чӣ қадр алаф зер карда ҳама ҷора. кам кам ҳамез раҳро уборка кардем, дар омадем. ҳавои қишлоқ чӣ тозаи хушро. аз як обед мекунем, баъд камтар уборка мекунем. гашта мерем ки нодира сати гирифтам дар кор. нама қишлоқи мо. ина шашликои морам тайёр шид. ман худам ниравад мекунам шашлика. беҳад ба маззаи хушрӯ мебиёя. имина ҳамин вайда сеткада агар пазӣ ин хеле сихта мепазӣ уқа хиёл мекунам хушрӯ намебиёя, ама дурунаш намепаза. я бор кадаги будам вай дафъа ҳамқа ба маззаи хушрӯ омад. ин дафъаям сеткада пухтем. инҷа дӯстони азиз, севи ҳамсоямон бинед чӣ хеле хушрӯ бисёр пухта. инҷа ҳамсоямон гӯем ҳамин доми мо 8 хона ҳай. чӣ хеле ки Советский Союзда буд ку якта дома дута хазаин. доми мо ҳама хеле ай. ай мобайн ду тақсимай. мобайн да хеле ваяй. забор кадагиай. ай нимаш гӯем ай ҳамсоям нимаш ай мо ҳай. ҳамин хел ҳамсоямон ҳам хел занаки нағзай. унҷа рафтан очамшон иқа суҳбат кардана. агоротора нишон додан очам даван хел. ин тараф пурри алаф штагиай. инҷои худмон севаш ин тараф кашол штагиай. ҳамина чинда барен кӯдакон мехӯранд гуфтан ҳамқа севи гӯем хушрӯи майда майда неки рангаш хушрӯ камтар тиришча. агар ягон варенӣ кунӣ хай мешава. хай мебарем ягон чӣ придумуртиш мекунем. варения компота ягон чиш мекунем. тиришча айне кӯдако ба фикрам ки намехӯранд. севи магазин чиқа хушрӯи уқа сева намехӯранд бо и севи майда майдаи тиришча ай намедонам ака. чиндестан инҷа очаи мақати домодош ба ҳавас сателчая пуркатистан. навасама сурат биги парто да холата да тағоёшу парто бинан. инам хел тамошобинани азиз. анака мо раҳ баромадем сафар ба тарафи Тюмень. коромоно буд кардем.
ҳамсоямон чӣ хеле гуфтам беҳад занаки нағзай пиёз доду лаблабу савзи чанqa чиз пишти мошин монда пур кард. боз сев чиндем як сател сев чиндем. кай ки мо биёмем хе ҳамсоямон чиқа занаки нағзай да агарос чизе шидагӣ боша чинда мебиёра. ами пир кампир дикасан зиндагӣ мекунан омада ҳамҷа зиндагӣ кунен гуфта фақат меган кӯдакҳои майдакати ҳозӣ да онҷа зиндагӣ карда намешава ай шаҳр дурай ҳам бачам каруксони садик мерава ҳамида хай иншалло ки дар қариби ҳами тюмен я замин гирифтем ҳамуна хонаи хушрӯ када бардорем да ҳамуҷа кӯдакҳо бозӣ када даву пара када мегарданд. ай тюмен камтарак дурай дута замин гирифтем як тахту хоҳат хона мебардорем вайашта оста оста кай ки шароитмон бардора баъд вайшам месозем. ҳами хеле на шаҳрда расидем худо хоҳад ози хона. дӯстони азиз ҳами каталог ма звани нав гирифтам бриллиантови директор шидам рубин будам каталоги ки айҷа рафтам ҳамошаваш звани рубинови директора гирифта будам. каталоги ки ма ай тоҷикистон иста омадам бриллиантови директор шидам. ина званим ҳаматонда раҳмат барои ки мепарсен дар таи комментария чанд кас навист ки апаҷон шумо чӣ звани гирифтен даже ҳамкоромон ҳам ҳастанд ки ана интерес нашонай гӯем вайёрам кор мекунанд не ки настаникошон дига касай мақсад апаҷон мо ин хеле звани гирифтем апаҷон мо мақсад лидер шидем ё старши лидер ягон званишона дар таи комментария менависанд. ҳаматонда табрик чӣ зване ки гирифтен ҳамаш меҳната талаб мекунад ҳамаш сабр тоқата талаб мекунад. офарин ҳаматонда ҳама вақт ҳаракат кунем ба пеш иншоалло ки айҳудаи ҳама кор меброем сабр тоқат дошта бошем ҳаракат дошта бошем худованд ҳама вақт баракатша метия баракатша мерезонад дар коромон. инҷа заказома ба шумо суҳбат карда распаковка кардам нигоҳ кунен чизҳои дар кори бисёриш барои хона ҳай ами жидки милара бисёртар заказ яке тамом мешавам маҷбур мешавам рафта ай магазин мехарам бисёр истифода мебарем ами жидки милара пеши кухнида мемонам пеши раковинада мемонам бисёр пасудора ҳаме кати мешавам барое ки запахи ҳар гӯем бӯи безеба гум мекуна нами бӯи гӯшта айдоско ана тухма бисёрами бакалоч хеле ҳар рӯз як бор содашон накунӣ ё ки ягон хеле специально чикати нашӯӣ бӯи безеб мекуна ҳамино кати бисёр мешувама бӯи ҳамин ҳам пасудара бӯи лишниша гум мекуна. ана и кабудаки шаҳре ки десен дай тараф и барои халдиника чизе ки мемонӣ например салат мемонӣ маска мемонӣ ягон чиз дига мемонӣ дар ҳамон халдиник бӯи ядигариш да намегзара ҳамин мегирӣ маскаи например бӯи ҳамон худша мекунада запахи иш давиш намегзара бӯи халдиника мегира ҳамин чиз беҳад хушрӯай. ина уже ман истифода бурдам чанқа ози озвучка кардистам инаи нонгирака бинен чӣ хел хушрӯака ярки фасонакай ин қати пешбандакшам ҳамин светай ман нонгирак надоштам рости гап чанқа дар ният буд ҳамира заказ мекунам мегуфтам аёдум мебуромад ами тоҷикистон будам ин заказ аҳвол медикардам то омадан ман заказим омад расид. ина бинен чӣ хел базебаки хушрӯ аккуратняк даболош ягон пакетака мекашӣ ноно мулоимаки хушрӯ ам гӯем красиво смотрится гуфтиам урусо. ина бинен чӣ хел хушрӯ. инам хел дига чӣ гирифтам бо нами зубной паста рексона бисёр чизош чӣ хеле гуфтам барои хонаҳай барои худмонай ягон чиз барои вай набоша фурӯш набоша бисёриш барои хонаҳай. ина ин сирхаки десен дар пеши экран якуме ки дар бари шонаҳай ин барои кафи пора тоза кардан барои чама заказ кардам. тоҷикистон дар худмам ами полиш бисёр гаштам ами ҳавли чӣ хеле як заминӣ аҳамият наметиҳи рости гап унҷа ами чӣ хеле боша гаштан мегирӣ инҷа як омадем сар мекунем уход за сабой кремои адбели биширам заказ кардам барои доғи рӯ барои вай офтоба гирифтан яъне хеле мачалко 4 заказ кардам ай ҳама запахош заказ кардам кабуту зарча нагирифта будам дигароша гирифта будам айношам заказ кардам. ана баъд кондиционер для белья шампун барои худам барои шавҳарма барои ванна туалет шуштан гӯем ҳамин расходи хонаи хидмаи ма бисёриш барои хонаи хидмаи чӣ хеле гуфтам шонаи нозира ам тоҷикистон дар ҷои монда омадем боз заказш кардам баъд порошок заказ кардам айно ма дута заказ карда будам бо дута дига ина заказ кардам вай дута сразу омадам гирифтам либосоро шуштам якта хеле
оранжевия, та дигам хе кабуд. Беҳад порошокош нағза як қошиқ чай нами қошиқ чай мерни лошка дора якта медозӣ тоза мекуна либосора. Якта ин хе кроссовки гирифтам хатмада бинен чӣ хел базебака свети джинсовия. Двойка дорум турецкий, ам хел светаш джинсовия. Ам хе под свети амон чизом двойком базебаки хушру. Баъд очамда якта басаночка заказ кардам. Беҳад басаночкаош удобни нағзан. Барои мизанакҳои камтар гем айчил боло таги 50 вая сабука ки мулоима ки хушруванда пода хушру места. Размери 39 заказ кардам. Размер дар размер меравад духтаро. Ана оз пешбанда кашом. Пешбанда каш беҳад хушру. Уқа нағзан бидам пешбанда карданава. Михалидам фасонак ҳавасим кард заказ кардам. Ин комплект оли сачоқшоошам ҳаста. Ана сачоқшоошам иншалло ки ин дафъа заказ мекунам. Болои столда комплект хела. Ана ваеш нонгиракши бо ваеш сачоқшоош боша хушрувай. Поёнаш хел парпарак дора бо. Хулоса гап заказ кунен, кадоми арусаки навай заказ кунен мешава хушрувай. Якта пеши раковинада хеле чи заказ кардам, коврик. Заказ кардам барои ваннара. Якта комплект заказ карда будам. Якта пеши хеле вай дора. Барои унитаза дора, якта дига пеши ваннада дора, пеши нами ваимда набуд. На мой вай, чи мегӯям, умывальникда набуд. Ҳамида заказ кардам, хушру, мувофиқ ба цвет. Иқа серангтарина мешава. Свети светлтарш набуд. Хулоса гап закази мо ҳамин буд духтаро. Кадоме хоҳиши заказ кардан дошта боша дар WhatsApp ман нависен, кадоме хоҳиши кор кардан дошта боша, хитон дада ҳами зиндагия шанс диен, кадоме директор шидан мехоҳам ада нависен, ма роҳоша ёд метиҳам, нишон метиҳам. Кадоме ки на самом деле кор кардан я духтаро. Ма одами кор кардан сразу мешносам. Ҳамин мада менависанд дар бораи кор, мумкин ай 10 та 15 кас як кас кор кун броя. Желани кор кардан нест, намедонам. Сабр тоқат надоран ё ки намедонам чӣ хелиян. Мехоҳам пул кор кунанд, мехоҳанд ҳавасшон мекунаванд, ки вақти кора мефаҳмонӣ, ягон кори дунё просто так нест духтаро. Ягон кор осон нест, ҳама кор сабр тоқата талаб мекунад. Бо сабр шавед иншалло бурд мекунед дар ҳама соҳа. Хулоса дар иҷа ош мадам кардагӣ будам, оши маам тайёр шид. Дар каструли ана фаберлик ҳама калонош 4 литра, чанд кас дар комментариё навис ки литраш чанда, бад нархаш чӣ хеле. Ҳар каталог нархҳо ҳар хеланд духтаро. Дар WhatsApp нависед иншалло ки ман нархош кати скрин кардам мепартом. Нархаш чанда. Баъд набори кавлези кафгирам ҳаст духтаро, силиконовия беҳад хушрӯ дар руған дар гармӣ гӯем авқоти чӣ намешава. Кадоме хурдаиста боша иштиёи таом дӯстони азиз ба мо низ ҳамчунин. Дар ҷа дӯстони азиз бегаҳ прогулка бромадем. Очам кати якҷоя кӯдакҳоро бировардем. Майдачайда айса гирифта омадам, чизе ки дар хона набуд. Шир, ами ангуру, банан, чизе ки кӯдакон нағз мебинанд. Тарбуз гирифтам якта. Кӯдако бо чипс, мороженао майдачайда гирифтанд, амунҷа плашаткада хӯрда, давида, парида бозӣ карда гаштанд. Хеле мондашдан, анака омадем ози обозишон медаронама. Бо пагаҳ хулигани нодира садик роӣ мекунама. Бо мо қати очам, қати нозия, пага ния дорем ки таргови сентр равем, як очаҷон ма бурда тамошо, як сайра гашт кунонам, я нишонош диям. Хиштугиёи тумина таргови сентра нишонош диям, як тамошош барам. Яке маъқулшон мешава, дига намераванд, қатимон мемонанд. ҳамин хеле тамошобинони азиз, раҳмат барои комментариҳои беҳтаринтон, барои тамошо дастгиритон. беҳтарин дуоҳоро дар ҳаққи мо фаромӯш накунед. Морам иншалло дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем. То видеои оянда, худо нигаҳбонтон.